Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настренотон соза. Имрӯз бардуро ҳаракат кардем, барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёри бардуро пачкаҳо модаро хонаҳои хучуна дар WhatsApp мо рӯй карданд, гуфтанд ки реклама кунем. Бардуро мо имрӯз бекортар шудем. Оз нархҳои амвора гап мезанем, бовар кунем, тамошо кунем, беҳтарини бадомадагиай. Ягон бори хеле хонаҳои арзон дама напардохтам. Бовар ки ман ҳамин хонаҳоро нархҳошона мебинам ку ҳайрон мешавам бардуро. Барое ки гарени арзон рӯй кардагианд дар ҳамин видео. тамошо кунед, хулоса ҳамаша мефаҳмед ва аз ҷое ки хона, замин, квартира дар кора дар комментария бинависен. Ман ҳаракат мекунам ки аз ҷое ки мегӯянд анҷо арзонтар барои шуморо реклама карда битам. Ва агар ягон кас хона, мошини ягон чи дигар реклама кардан мехоҳад дар канали мо, ин ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp-аш бардуро бинависен. Рафтем. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен, беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай, я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардуро почааш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. Айнукои чилекш бардуро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша айзону поён биридиянд. Хеле дар видео дидесен бардуро. ҳозираш дар ин видео дар беморхона ҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава. Ана балнисаш мебаранд бардуро, духтуро мегӯянд ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардуро мисол ин вақта бояд ин додарак раҳ бигарда, хай сабаби ки ҳамин почашам хеле раҳ гашта наметона. Агар бардурои азиз, хоҳаро, апашко чанд мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд дошта бошанд, ҳамин мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянд шавад. хайна бардуро мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азиз, навора сар кардем, хишрӯакак бо диққат видеои моро гӯш кунем бардаҷоно. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Истиқлол дай, 6 сотиқ замин дора, як хонаи калони хишрӯай. ремонти шикатурш кардагиай, монтажи свеча гузарондагиян, ошхона, ҳамом дора. гирди хона бардуро чӣ хеле десен маҳкамай. нархша 85 000 сомонӣ мега. марҳамат бардуро ин номерои телефонаш, касе харидорен ҳозир занг бизанед, хонаи арзона бихарен. 85 000 сомон, 6 сотиқ замин, нами хонаи калони хишрӯ. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, бо як бор дига даётон биёрам ки дар ҳамин видео мада хонаҳои арзон бисёр парфтагиян. видеои моро то охиша тамошо кунед, мардак оре маъқултон мешава, 100% маъқул мешава, боварӣ дорам. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Дангарат, деҳаи Шаҳбур. 8 сотиқ замин дорад, дар хонаи бардуро кухни баня дар дирни хонаи ремонтш бардуро чӣ хеле десен ремонти миёна, ову свет ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ. бовар кунед, беҳтарин нархае 55 000 сомон. соҳиби хона гуфтагия ки харидори аниқ боша, бо арзона мешава. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистон ҳам астай, номерои Россия ҳам астай. дар номерои Россияш имо, WhatsApp дора бардуро 55 000 сомонӣ. ина номерош занг бизанед. дӯстони азиз, як чи дигар да ёдам зад, дар ин видео квартираҳои арзон ҳам астай. аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Левакан бардуро тамошо кунед ва ҳамун ядон алайки бепала барои меҳнатҳои мо агар имконият дошта бошен, биҷиқем, бо мо хеле хирсанд мешем. я рӯз пас, 2 рӯз пас барои шуморо навораи тенҷ мекунем. дӯстони азиз, навора давом метем. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Ваданасосда, маҳаллаи Девдара. канечкаи троллейбуси 3 да бидай, айраи Калон бардуро, раи Калон хай наздик бидай. гуфтагинес хай чанд айраи Калон дурай. 4 сотиқ замин дора, 3 дар хона чӣ хеле десен, ванна, кухни дар дирни хонаи, ову свет ҳастай. гирди хона бардуро ду тарафш маҳкамай, ду тарафи дигаш ҳуяй. форад авун ду тарафа маҳкам мекунӣ, ҷои хуб дай бардуро, лави раҳ да. нархша 130 000 сомонӣ мега ки и беҳтарин нархай. соҳиби хона мега ки ягон квартира аз шаҳри Душанбе ам боша, алишам мекунем. хулосаи гап бардуро хонаи тенҷай, проекти зурда кадагиай, мисол вана туалет ҳамаш қоидавиай.
хай алиши ҳам ҳаста мисол ягон квартира дар шаҳри Душанбе дошта бошен, марҳамат ина номерои мисол ҳами соҳиби хона дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp дора. ҳозир ҳама ҷои хонара видео кардагиай бо тамошо кунед худон бародарҷоно. Her 2 metreydi bugün kaldıroş. Yani tamam bro. İnecek hay. Tamam deha. Sare kucha deyim xona. дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшида наздик омадесем, видеоро то охирша тамошо кунем. дӯстони азиз, срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кулобод. дар 5 сотиқ замин бардро 3 дархона кардагиай. ремонти хонаҳо чӣ хеле десен коробкаай, баня кайлдор дора. ҳоҷатхона ҳамомам доштай. ову свет ҳастай, срочни бардро пулш дар коршидагиай. Срочниай бардро бо як бор дига мегумтон, нархиш 85 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бовар кунен. беҳтарин нархае 85 000 сомон. занг бизанед. бардро ва хоҳарои азиз, имконият дошта бошен ҳам як дона лайки бепла биҷиқен. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азизи хонаи десен срочниай фурӯшиай мақсадда срочни мефурӯшаш қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Эскигзар, қариби Истиқлол дабдай айраи калон я 500 метр дирантарай. 6 сотиқ замин дора, 4 дархона дора бардро ва як хонаи меҳмонхонаи калони хушрӯи дигаам доштае. ремонти хона чӣ хеле десен коробкаи болошам бардро болои хонара мешава ки хона кини мисол бидрои зиндагӣ кини мақсад ҷои хубае. хонара ба ғишти пухта вардоштагиян, ҳоҷатхона ҳамом дора, гирди хона бардро чӣ хеле десен маҳкамай, дарвозаи калони қимат задагияй, ову свет ҳастай, нарша бардро ва хоҳарои азиз 145 000 сомонӣ мега. бовар кунем беҳтарин нархае 145 000 сомон. соҳиби хона гуфтагия ки алишам мешава мисол ба квартира дар ҳамин район боша алишам мекунем. хулосаи гап ина дидта номерои телефонаш марҳамат занг бизанен ё 145 000 ҳамин хонара бихарен ё ба квартира алиш кунен. занг бизанен. дӯстони азиз, дар аввали видео гуфтам ки хонаҳои арзон мадароӣ кардагиян бисёрат бовар накарден. ана нархи ин хонара бинем бардро бовар мекунен. хушу гӯш кунен бардро, бо диққат гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пешинаш Қимсангир, деҳаи Махсумқулӣ. 12 сотиқ замин дора бардро, д дар хонаи 3/6 кардагия бо кайлдорам дора. ремонти хона чӣ хеле десем бардро, ремонтиш коробкаай, ову свет ҳамаш ҳастай, ҳамаш қоидавиай. документошам 100% кардагиян. нархи хона бардро ва хоҳарои азиз 50 000 сомонӣ. вай 50 000 сомоне, чӣ хел нархи арзон. 12 сотиқ заминай бовар кунен. ман худам ҳайрон мешавам дар ин нархҳо бардро. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, срочни бояд ҳамин квартирара бифурӯша. қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбандай, кӯчаи Борбад 31, як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, домои панелияй бардро. ову свет пастаяни ҳастай, хонара нав ремонт кардагӣ бидиян. дари берунша бардро оҳанӣ часпондагиян хонара. дари берунаш оҳанӣ бидай. қариби хона дар литсей, мактаб, магазин, бозорам ҳастай. хулоса ҳамаи чи наздик бидай. нархша 108 000 сомонӣ мега, бо мумкин арзонам кина бардро. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонам ҳастай, номерои Россияшам ҳастай. дар номерои Россияш имо WhatsApp дора. бовар кунем бардро беҳтарин нархай. квартираи дар шаҳри Левакан, як хонага 108 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем, мегзарем ба ҷои беҳтарини видео бардро. и квартира десен гарини зурай, хидам дам гарини маъқул шид, срочни пулш дар курай, срочни бардро бояд ҳамин квартирара бифурӯшада. хишу гӯш кунед. срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, саршавии бозори Корвон, пишти якум дарвоза.
автосентр бардро хай фаҳмидем ки ман иҷора гуфтесам дихонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 52 квадратни метрай о свет канализатсия дорад таъмири хона бо сифати аъло ва замонавӣ кардагия чӣ хеле десен ремонташ гарени зурай ремонташ зури бадайда хай чӣ таъриф кунем охи қариби хона да масҷид мактаб садик ҳастай нархи ҳами квартира десен бардро 265 000 сомонӣ мега бо арзона мешава дихонага бардро 265 000 сомонӣ агар шумо мефоратон ки мисол маълумоти иловагӣ бигирен да ҳами рақамҳо занг бизанен ё имо ватсап шуда бинависен. дӯстони азиз эълонмона давом метем. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур васточни халмада будай 5 сотиқ замин дораву 4 дархонаи беҳтарин хонао ремонт кардагия як бочкаи 8-тонаи дига ҳам дора ову свет пастаяни ҳастай ҳамон бардро дар дрини хонаи ҳоҷатхонаш дар берини хонаи гирди хона чӣ хеле десен маҳкамай нархиш $22,000 мега бо арзонам мекуна ба соҳиби хона гуфтагия ки дихонага квартира дар шаҳри душанбе ам боша алишам мекунем хай вариантора мебина бардро ина номерои телефонаш маълумоти бештара занг бизанен ё $22,000 бардро ҳами хонара бихарен ё алишам мекадай ба квартира дар шаҳри душанбе. дӯстони азиз ибод навори хонаҳои фурӯшии имрӯза касе то охири видеоро қатима тамошо кард дар комментари рақами 1 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо карден агар видеои имрӯза шумода махкул шуда боша ҳам 1 дона лайки бепала барои хирсандии мо биҷихем барои меҳнатҳои мо ва касе меҳмонем бардро ҳатман дар канали мо подписатсия кунен агар бутонен ҳамин видеоро дар имо дар дига сайтҳоятон падилитсия кунен ва аз ки ҷое ки бардро хона замин квартира намондум мисол дар комментария бинависен ман ҳаракат мекунам ки аз ки ҷое ки мисол замин хона квартира мегӯен ман мисол ёфта барои шуморо инам хел реклама кунам аз ки ҷое ки намондум бардро хай мисол ай ҳамун територия мо дар роӣ намекунам дар ватсапон агар роӣ кардан ман барои шуморо инам хел реклама мекунам раҳмат ба диққататон бардро то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша худона эҳтиёт кунед хай